Ассалому алейкум духтаро. Иншаллах ҳамакаса созия павхаро. Ҳози мо украшение глигандамака шумода мефаҳмонам. Инемира чӣ хел мо кунем ки инемихи фасон буроя. Духтаро барои ихи буромадан мо мисол дарав каҷ намекунем. Аввал рост медузем аҳамиятин ина муҳрара рост духтагим. Инемихи рост бурдагим. Ранги я чизи хи ҳуй мешаку. Ҳамихи аввал бурдагим вақте ки дан ин тарафш ки омаден, аввал то анимҷара рост мерем. Даҷа ки омадем ба камака каҷ мекунем хели. Камака резки каҷ куни агар игл маълум намеша ба борик мебура. Ихи паҳме ки хушруб буромада ҳози дагли гандамак монанда, ихи ба дига намебура духтаро. Ина ҳози ман тарзи духтанша шумода мефаҳмонам духтаро. Ина ҳози ман риштама дроварум, ришта чорқаватай. Инам бехзадум. Немира мегирем баъд кӯтара гули кӯтара нигоҳ мекунему замини яму кӯтара нигоҳ мекунем ки чӣ намуда ҳамихи мобромора ба ҳамун намуди ҳамун мекунем духтара кӯшро ба ҳамин намуди ки ами чӣ хели инаму чорта дохтем инем чорта хушрӯ мебуроя. Ина ки кардем ина ростакака ина бехи немиш мезанем. Ина амҷа ки задем авозш мебурорем. Ина дидем ростака сахти баъд намекашед духтаро ки хеле ҷинҷ мезана. Ина баъд айсаш медузем. Сахтш мекунем ки ҳуй нашавад, духтаро мустаҳкамш мекунем. Ина михе бо мерем. Бо ҳами тарафш ина. Бо ҳами бехи ҳами мезанем. Ина бехи и тарафи наиш. Ина дестонам айҷо бор ина риштама десте. Ина михе буровардум. Бо мегирем ранги зардша мегирем. Хай ма гуфтум ин фасона нишонтон тиём бо хай насиб иншалло бо фасонои дига дар оянда бо хай ора нишон метиём. Ина михе мекунем немихе дидем ки ман чихи хоб кардагим ихи рески накардам каҷ накардам ина михе мекунем бо ай бехи ҳами мезанем духтаро. Ина десте ина чихи маълумш деста бо ай тараф сахтш мекунем. ози гуфтим ин ҳамаш кори дастия чихе медонем ки кори дастӣ чиқа қинда бо ами украшения бура. Ина михе мерем духтара пошро канали мада подписаться кунед лайка фаромӯш накунед. бо ҳама чизе ки дар кӯратон дар комментария нависен иншолло ҳамаша мекунем. саволотона ҷавоб метиём. саволот беҷавоб намемона иншолло насиб. ина михе карда мерем духтаро. ина духтаро вақте ки тарафишда омадем каҷ карда мегирем оҳиста оҳиста. ина бинед диде ина мисол инамҷа каҷ карда мерем аку. фақат чортаи гире духтаро ами нисқадар хушрӯ мебурояда. мисол ҳар кас чӣ хеле хоҳа ҳамихе мекунаву неки ҳами чортаи фасонак буромад. ина михе камакак ина михе каҷ мекунем аку. оҳиста оҳиста рески неки мисол ами гул дигар ҳамун фасонаш намебурояд духтаро. оҳиста оҳиста михе каҷ карда ина михе каҷ карда мерем уже михе да иҷаш расидем мипарашда. барои ҳамин омӯзча оста каҷ карда бо ай чапанагӣ ҳатман сахтш мекунем. ина бо камтар ина мистарак мезанем. ина ишимо михе чам чортай дига зард мегирем. ина духтаро ҳар як кор ма гав задестам ки шумо ягон чи ёд гирен. мисол ҳами канали мада ки бая чи подписаться кардаги ягон чи ёд гирен. ина мисол немихе мебонем немҷаш мезанем да аку ҳами немихе рафтан мегира. уже ҳамихе ки омадем дамиса камакак каҷ рафтан мегирем. ина духтаро ин тарафа ки рост кардем рост дохтем ай тараф камакак каҷ дем камакак то имҷара бо ин тараф даки расидем бо рост мешем ҳамихе рост шуда мерем. барои чӣ рост мешем ки иси каҷ буд иси каҷи гардиш ки буд мо гардишда камтарак то хӯрдем духтаро. ана ки айҷа ки сар кардем бо рост мерем. ина бо ман риштама бинед ай ки ҷо задам немихе мекунему бо чортай дига мегирем. ин чортай дига мегирем. ина михе ина дидем рост кардагим. ина духтаро ина уҷа ки каҷ кишид ист ки рост мешава аку. ина михе мезанем шумода маълум шавад барои
اینم خیر میزنیم. خیلی میدوزیم. اکوان نمیخوای راست میریم دخترها دیدین نمیخوای راست رفتن میگیریم. نمیخوای با پوشش میکنیم. بوای بخیم میزنیم. نه اینه میشه سوزن میزنیم. اینه دیدین. بوای میخوای 4 تا دیگه ساوز میگیریم. میخوای 4 تا دیگه ساوز میگیریم. اینجاش میزنیم. اینجاش میدوزیم. بکنم میخوای راست میزنیم. دختر اکوی نمیخواد میدوزیم شه میریم. میخواد دختر میریم راست. نه دخترها украшение تیار شد. نمیخوای میبرویه. در کانال ما подписаться کنی، лайк فراموش نکنی.